Алло, Алло, созӣ гилӣ? مرسی عوضات خوبی؟ Дар ки ҷоӣ? هیچی نه همه خانه داشتم. Гӯш кун, карочи ман меҳмон дорам. Нестае мушогирдод ягон шароӣ кун? Майла гап نیست اوزی یک کسر روی میکنم با زنگت میزنم. шиностарин шиносум беҳтарин душманам кентам кори дунёра бин хитка ма имрӯз клиентам солҳо ба гирьяву нолам барнагашти наздам имшава камадаидай мегирам айта қасдам сарта бардори зонакаш ту ку номус надори терам як дар ба дари беобрӯи мавори дига мо синфиаш нестем имрӯз одамои калонем дига давраи мактаби нест имрӯз дар дига замоне сарта бардори зонакаша бе номусу бе нангу унда нигоҳи зонакаши лохти фирдавси сагм диди аввал ма диди сафеди тори муома бе падар дардити мара ба ин рӯзи сиёҳ овардай рӯзе рафти рагома ба ду домихтака мара да кайфшинондану атира нодихтакан харгӯшак ма гирго хӯрдан нуги забон шиёр мия ки чизе хом мекунам имшав да ихтиёр ми авзадо дар поён фуроа яптак резин биёр як зажо қатти сабой 5 литр бензин биёр алловиш мезанам ҳарома ирам дунё ма сизондай 4 сол хуни дил хӯрдам 4 сол ашкома резондай у қадар шабой бехоби у қадар эҷодам у қадар фарёдам дар ондани саддам у қадар дуду спирт ки вайрон када сабо мамашай сухта дил буд пияр набудак мақсадам сартавардора патак гиряи шайтони нака кино нака беномус қасами пушаймони наха дорам нака баски нагу ма ишорам надорам ишомарам вашиям дили одам надорам дилим намесузад касофа зира илтимос нака бадар килибосота сука базону занака таракас бадамия кушашиёй там фурӯшам иншоба диданити намерава эсарашам ба ёди даст якм вохири мамолой тепада даст ба даст ҷуфти муносиб кӯчаҳои қирғон тепада рӯи моли сарат нозик карашмат асайда ёдам кӯаки рӯи моли сарат беномус шарму ҳаёт ку қапидали дастада мегирифтум ларза дигона дахрана мо болой моси чорумбаза ёки пушти такси дуруни замин байни гилодати албом дар аскаши ама мебофтум кокилота ба дехатни мактаб ма донишгоҳ душанбе норасои шароит бозори гипразем тони мишава ро ба каши то саҳар марди кор хидм хидматамин мекам шав то саҳар бедор дар донишгоҳ хобгоҳ вақти зангзаниам кам дар вақти гапзанӣ монда як ҷумла дар даҳам буд ки сартахам ки бугад бе иҷозат ҳарҷонара дигонат бераҳат мекнам наги гапи марҷонара ба гузашти вақти гашидак тура гапзанид ҷангир аз бор як рӯз сот дар рӯзи дига қарӣ ахир дигонот тонистанд ай маҷидот кадан чанд каза туғрид кадан нуво чӣ корот кадан ай хонашов гирехтанот ахир задан сақата резонди ё бурӯй падару модару аката трахтай мактагирм не чашме пушум корот натида ҷавоб беномус хазам ки либосотам